озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат аз 4 давр иборат буда, имрӯзҳо даври якуми ин озмун дар муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла муассисаҳои соҳаи маорифи ноҳияи Вахш роҳандозӣ гардидааст. Барои иштирок дар даври аввали ин озмун хонандагон омода гашта, имрӯзҳо дар ҳар як муассиса толибилмон дар даври дохили муассисавӣ бо омодагии ҳамаҷониба ва завқмандии хос ширкат меварзанд. мавриди зикр аст, ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат бо мақсади баланд бардоштани маърифати зеҳнии сокинон, огаҳӣ пайдо намудани насли навраз аз таъриху фарҳанги миллати тамаддунофари тоҷик аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шарафи 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров роҳандозӣ гардидааст. аз баргузории озмун бояд мо ҳамино қайд кунем, ки на танҳо ин як озмун, балки ба ин восита хонандагон метавонанд ки боз ба таърихи гузаштаи худ эътибор диҳанд ва онҳо донанд ки дар ҳақиқат тоҷикон дар гузаштани соҳиби як давлати бузург буданд ва имрӯз ин давлатро мо боз дубора бунёд кардем. ин ҳам бошад бо ташаббуси сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Вахш бо ҳисси баланди хештаншиносӣ ба мутолиаи ин шоасар рӯ оварда сатҳи донишу маълумотнокии худро баланд мебардоранд, то ба даврҳои дигари озмун ширкат варзида ҷойҳои намоёнро сарфароз гарданд. баргузор гардидани озмуни тоҷикон оинаи таърих хеле иқдоми наҷиб аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки боиси баланд гардидани ҳисси ифтихори миллӣ ва худогоҳӣ аз гузаштагони ниёгони мо мебошад. мо дӯстдорони илми таърих аз он сарфарозем, ки дар ин озмун имконияти иштирок намуданро дорем. тоҷикони Бобоҷон Ғафуровро бешак шиносномаи миллат ном бурдан мумкин аст, ки устод дар он таърихи ниёгони халқи тоҷикро то асри 20 васф намудааст. мо толибилмон тамоми қувваи худро ба он сафар барменамоем, ки ин осори безаволро омӯхта муҳтавои онро ба дигарон паҳн созем. аҳли маорифи ноҳияи Вахш назди худ ҳадаф гузоштанд, ки иштироки фаъолонаи хонандагонро дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, бахусус озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат таъмин намуда, ба ин васила дар баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии насли наврас оид ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик самгузорӣ мекунанд. имрӯзҳо чӣ хеле ба мо шумо маълум аст, дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон даври якуми озмуни тоҷикон оинаи таърихи миллат рафта истодааст. мо низ тасмим гирифтем, ки дар ҳамаи муассисаҳои таълими ноҳия, ки дар низомнома омадааст, ки дар моҳи феврал даври якум гузаронида шавад, даври якуми озмунро гузаронида истодаем. мо тамоми кӯшиши худро ба харҷ медиҳем, ки беҳтарин хонандагонро дарёфт намуда барои иштирок дар даври вилоятиву ҷумҳуриявӣ пешниҳод намоем. мутолиаи ҳама гуна китобҳои бадеиву таърихӣ дар баланд гардидани саводнокии қишри ояндасози ҷомеа мусоидат намуда, дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ рушду нумӯро ба вуҷуд хоҳад овард. пас ҳар яки моро месазад, ки вобаста аз шароити мавҷуда вақти қимати худро ба хондани китобҳои бузургони миллати бо фарҳангу соҳибтамаддуни хеш гузаронем, чунки китоб ояндаи моро равшан хоҳад кард. маъруфи назри, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор.